Суҳайбе ки аз хари ҳамсояш гумроҳтар аст, ҳозирӣ аст, як мушрики аҳмақи ҷоҳил аст. Ин ҷоҳил кия хоҳад хавориҷ мегӯяд, шабу рӯз даҳани шави хавориҷ хавориҷгӯӣ кати машғул аст. Лекин ин аҳмақ, ин бетамиз, ин беадаб, ин ҷоҳиле ки хар ба ҳолати ин гирья мекунад, ба ҳолати ҷоҳилии ин асле аз усули хавориҷа гуфта истодааст. Қасам ба Аллоҳ, асле аз усули хавориҷ гуфта истодааст, ки ҳар касе ки зино кунад, абадулабад дар ҷаҳаннам аст, Аллоҳ ӯро намебахшад. Ғайри Худованд илоҳ мегирад. Ана Худованд дар ҳамин оят мега ки мефармояд ки, яъне ки бин, Худованд кофирора والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس، زینا را با چی مشابهت کرد؟ زینا را با کشتن یک نفس یا که با چی؟ با بدپرستی آورد، برابر کرد در همینجا خداوند زینا را. گفت که ولا یزنون و من یفعل ذلك، کسی همین کار را میکند، یعنی که کسی که به خدا شریک گم یارد، کسی که نفس انسان به حق میکشه، اون نفسی که خداوند حرمش کرده گی، ولا یزنون، آن نفسی که در عکس زینا میکند، چیکار میکند روز قیامت؟ روز قیامت خداوند ما میخوره چی؟ گناهگار. روز قیامت خداوند وای نمیبخشد، در دوزخ ابدی میماند، در دوزخ ابدی میماند. برای همین برادر از زینا دستکشی در کار زینا. مگر عقیده اهل سنت والجماعه، عقیده قرآن و سنت و سنت و فهم سلف این امت در بالای زینا کننده همین است؟ مگر عقیده سلف این امت این نبود که پیامبر صلی الله علیه و سلم به صحابگان تعلیم دادند که هر کسی که زنا کند این گناه کبیره را انجام داد، اگر مسلمان باشد و زنا کرد گناه بزرگی را انجام داد، توبه نکرده بمیرد در زیر مشیعت الله است. الله به کسی خواهد میبخشد، کسی را خواهد اول عذاب میدهد، بعد از این که عذابش یعنی همون گناهش به عذاب پاک شد به جنت میرود. همین حکم زیناکار همین است. اما اگر کسی که زینا را حلال گفته باشد، زینا کند یا نکند، زینا را حلال گفت، این کافر است به اجماع علما، زیرا که یک حلال یک حرام الله را حلال کردن این تشریع هست، قانون براری هست، تکذیب حکم الله هست، این به اجماع کافر است. پس الله المستعان، این جهمی ها خوارج هستند از یک جانبه، از یک جانب این جهمی ها اعوذ بالله مرجئة الغلاة جهم ابن صفوان شاگردش هستند. شیطان لعین الرجیم این خوبسا رو از سبب جاهل بودنشون استفاده میبرد. یک بار شیطان اینها را به خوارجی میبرد، یک بار اینها را به جهمیگی میبرد. سبب چیست؟ برای چی شیطان اینها کتی بازی میکنه؟ برای چی یک مراتب اینها از یک وقت میبینی که جهمی است، یک وقت میبینی که خوارج است؟ سبب چی است؟ عادی است برادر عزیزم، خیلی عادی. جاهل است اینا، یک احمق جاهل است. اینو باور بکنید احمق است، جاهل است، هم جاهل هم احمق. احمق یعنی چی؟ بی‌تمیز، نمیفهمد، سیاه سفید جدا کرده نمیتواند. اینها فقط همین حکاس دارد، یه آواز درشتش غر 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 کنون گپ میزند. اینا دیگر هیچی از قرآن و سنت بیخبر است، از منهج بیخبر است، از حق و باطل بیخبر است، پروای حق باطل ندارد. این جهلا، این دین فروشان احمق، این خوبسا کی معقول شود به خودش خوارجی شده، خوارج شده میره. کی به خودش معقول شود جهمی شده میره. این خیل خوبسا سری مسلمان ها را میخورد. این خوبسا به خاطر نفس خودش، به خاطر کلینتاش زیاد کردن، به خاطر Компанияша зиёд кардан, гирди атрофша одамҳоша зиёд кардан, як мебинед, аъузу биллаҳ, хавориҷ шудааст, як мебинед, ҷаҳмӣ шудааст. Ҷаҳмӣ шуданишам ба хотири содиқ буданиш нест, хавориҷ буданишам ба хотири содиқ буданиш нест. Хоинҳои беш нестин, хуб асту, лекин сабаби ин хоиниш ҳами ҷаҳлиш аст. Ино ҷоҳил аст, ино ҷаҳлиш ҷаҳли мураккаб аст. Ман ҳамин Абу Суҳайб кати гап зада будам, як кӯдак бар ин ақл надорад, бовар бикун. Ҳангос мезанад, бовар кунед, садои хар агар ҳама садои безебу зишт бошад, садои ин аз харам пас, аз харам бадтар ҳангос мезанад. Чанд маротиба гуфтам, ҳангос назан, хайр, гап зан, ман фаҳмидист. Як мебинед, гирья мекунад, як ханда мекунад. Ман чанд бор гуфтам, ту ягон касали рӯҳӣ ҳастӣ, девона ҳастӣ, соз ҳастӣ, ту чӣ хеле кардистӣ? Эне мегардам, асабом хаста шуда. Хайр, асаб хаста шуда бошад, хайр, ягон мо ҳамчун як аз дастумо ягон руқия мебиёяд, бахор ягон кор мебиёяд, ёрдам мекунем. Эн не, мегӯяд, чун фарзандо хеле зиёд, хаста шудем аз зиндагӣ, мегӯяд. Хайр, фарзандо ба як камтар маблағ рӯй кунем, як шоколад хар, як жвачка хар, хурсанд кунам, мана хариданӣ шуд. Бу бармада девона, бовар бикун. Аллоҳу мустаъан. На илм дорад, на ақл дорад, на ҳикмат дорад, ҳичи нест, як девона. Овозишам хеле хунук аст, мебахшед, ё фақат ба ман ҳамин овози хунук, бародарои азизам, касое ки гӯш мекунед, овози ҳамин, овози мо ҳамин ба зеб нест, бародарои азизам. Мо овозо мо, чанд кас мегӯяд, овози шумо ҳамин ба зеб нест, мегӯяд. Лекин, бародари азизам, овози хеле вазнин аст. Ҳамин гӯш мекунед, ҳамин хел асаба хароб мекунад, бовар. Аллоҳ. Шайхи азиз, овози ту барои ҳамин суфиё сахта, барои мо ранги асал ширина. Салому алайкум. Ҳафизакаллоҳ, ахи карим. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бо ман ин гапҳо кати ғазаби суфиро мебарем, ғазаби аҳли бидата мебарем. Ин мегӯяд, чӣ ба ино хеле мекард. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.